Агар ба шумо билети самолёт дар кор боша, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Дар 5 дақиқа ана бо сифати баланди корӣ ба шумо билет метиҳанд бо нархи арзон. Айнои мусафеди бобитон гап занед, ку бо скидкаам дора. Ина, ака, хай, ҳам монитори гуфтагита, ҳам монитори гуфтагита соз кардум ша. На. Тамом, соси? О, созиш кардум. Хай, раҳмат, раҳмат. Инами охи, инами як рӯз, 2 рӯз дар пешаш набошам, кӯдакҳо мегиранд, як минута меоминем, хеле вайрӯз мегиранд. Инами ҳарчи хона ки худат буда, ина ҷои хеле када будаи, ҳазор раҳмат. Ина омадем, соз кард. 10 сом мешава, гуфтия? Э. Ина ма, ина, ана, насибат кина, ҳазор раҳмат. Саломат бош, ака. Ҳамин ҷои HDMI шай ку? А? HDMI, HDMI шнури мезани ку? Нажимае? Нажимай, яъне HDMI. А, хай, хай. Ҳамонро мемонӣ. Аба вақти монӣ хеле бисёри баъд наҷимонша ки. Биҷимонам? Не, наҷимон. Агар биҷимонӣ, мешкана. Барои ман оловам тамом шуд, дигар накардум ша. Кам баъзо ба қабидагиаша. Хай, шид, шид. Ҳами соз шид? О, соз шида. Соз шида боша, шид. Хай, раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Яке бо яке ягон ҷост ки чишид, бо мегирим, меорам. Хоб, майли, раҳмат. Ассалому алайкум. А? Ассалому алайкум. А, во алайкум ассалом. Мо туғрӣ омадагем. Куҷо омадем? Программист. Тракторист? Не, вратарист. А, программист ҳамиҷада. О, будре. Ҳамиҷа? А. Раҳмат, раҳмат. Майли, майли. Ассалому алайкум. Во алайкум ассалом. Назан, ака. Хубе, саломатӣ хубе, ҳама наза. Янга созен, тинҷи. Худут программистӣ? О, ака, бале, бале. Компютерро мефаҳмӣ? Ба, намефаҳмам, агар не, одам программист чихе компютерро нафаҳмад, чихе программист айва? Ин настройкашам мефаҳмӣ? Ба, намефаҳмам, ҳамаша мефаҳмам, ака. Ин инҷа ниё ка, ака, дини ҳар яти ҳами дуромду буромду метонӣ? Э, ҳамаи ҳамира худум сохтагием, ака. Ҳами программист худаш ҳам хе месоза, бояд файл бисоза, бояд ҳамаша мефаҳмам. Ягон хизмата, ака? Ҳо, аки, программист хизматай. Чӣ хизмат? Хизмат ҳамехе ки дар поён 21 дона компютер хирдагӣ, лифт кор намекунад. Ҳамаро гуфтум, бирем қитим ёрдам кунӣ, ҳамун компютерҳоро чордум этаж бурорем. Манижа, тез биё, ки қосира мегард, тез биё. Омадам, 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 омадам. Ҳола кира Файзалиро қити Абдулло бугӯ, тез биёрам, боро фурорам. И аброн қар кардан Тоҷикистон рафтса, ин ремонт ки мекунӣ? Ба будам, тез ки. Бура, файрод кун. Ҳо, тез ки. Ин мега Тоҷикистон мера. Э, ҳо, бира. Э, мон бурава. Чӣ бирава? Ки мекунӣ мондиги ремонта, Абронҷон? Ака, ман гуфтам, намекунам, зора нака, ака, илтимос, бас, тамом, ака, ман мерам, биё. Абронҷон. Акаи Анвар, акаи Анвар, гӯш кун мара. Ҳами соли дроз мара ғам доди, ака. Ҳами тобистони дроз ман кор кардам, кор кардам, пул ман надоди, ака. Ин, ака, боз зимистон да ғам те, ака, зимистон да ғам те. Ҳама кора кардам, ака, ай нол, ай ҳами, ай бовар, ай фундамент сар кардем, под ключ ина додесем, ака, ягон сум надоди ман. Абронҷон, ман тара дар пеш соҳиби хона я мақоме таъриф кардам, Абронҷон, ки устои рақами якай. Гуфтӣ? О, гуфтам, ай ҳами котлован то крышара ҳамаш ҳами сохтаге, бо под ключ мегири, соз кар метия, Абронҷон, охи. Гуфтӣ ки ба ака Анвар гуфтӣ, ки ҳами бечорак гишна буд, ташна буд, кор кард, гуфтӣ ёшам хлеб намеоварам, гуфтӣ ёшам? Не, не, ишини гуфтам. Ана, ба гуфтӣ, ки ҳами бечоракда пулша надодум, ёшам гуфтӣ? Ана ме аёдум буром дай. Ана ёш аёдут мебуроя, ҷои пултиш аёдут мебуроя, ака. Барои ҳавай, акаҷон, ҳами ина ама чӣ коре кардам, чӣ коре кардам, накардам, ҳамиёро ма бахшидам туда, ака, ма бахшидам. На ма тира мешиносум, Анварҷон, на ту мара. Хоб, на ма тира мешиносум, ака, на ту мара, мо якдигарро надидем. Барои ҳавай ман рафтам, ака. Абронҷон, Абронҷон, ака, чизе шид, шид, нашид, ба гузашта фаромӯш кун гузаштаро. Гузаштаро як бор фаромӯш мекуна одам, ду бор фаромӯш мекуна, се бор фаромӯш мекуна. Гудакоро фаромӯш кардам, хари бухи, гудакоро фаромӯш кардам, бухи, на пулай, на ҳеч роӣ накардесам. Барои ҳавай, акаҷон, гӯш кун. Пул метем та, ҳамин пул проблема, охи, ҳамин пул проблема, метем та, сабр кун, сабр ку ту, э бача. Ту шӯхӣ накардаси, ягон хеле гап намебуромад, чӣ хел? Э, саломат боши, ака. Мара мегуфтанд, и бачи зурай мегуфтанд, ҳами акаи Анвар бачи нағзай мегуфтанд. Раҳмат, ака, раҳмат. Мондагиша ба мегирам. Бихабира. Э, бача, и 500 э, ма и қати ду хлеб, ду чӣ меох, як кефир намеоя, ма чӣ кор мекунам и қати? Ака, не не намеша. Гӯш кун. Дили мара ёфтаси ки ман ака ма билет гирифтагиам, ма билет. Ака Амридин ба сари ма омадаста, ма ака. Абронҷон, ту инро бигӣ, ягон майчайда бихар, мо мондагӣ пула через банк ба хонтон роӣ мекунам. Через банк, гӯш кун мара. Се бор шид ҳами очи ма бечора як чек роӣ кардем ша, мера банк меоя, мера банк меоя, мера банк шаш моҳ шид мера банк меоя, ҳеҷ неки пул бигира ҳамон. Ҳамон пуле ки дошт, ҳамон раҳпулӣ кард ака. Гӯш кун. Биё илтимос, акаи Амридин ба сари маро омада, мара аэропорт мебарам, ма билет гирифтагиам. Мара ғам нате ака. Чизе шид бахшидам та ака, ман рафтам. Барои ҳамӣ? Барои ҳамӣ. Ман мерам ака. Абронҷон, нарохи, ту гапи маро бовар кар, Абронҷон. Инами як солай бовар кардам та ака. Бас дига бас ака. Тобистони дроз ҳамиҷада кор кардам, пул ма надоди да авто. Ман рафтам ака. Абронҷон, Абронҷон. Чӣ мегӣ? Умр намефаҳмӣ, ихе боша, умр худо мебарам та аэропорт. Рафтем. Не, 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 ака, не, не, не. Умуман и гапа да заволу наги ака. Барои чӣ? О чӣ барои чӣ? Я бор бурди ака, 5 сол депорт кардам. Фаҳмидӣ мара? Агар и карат барӣ, 35 сола депорт накунанд ма. خداوند همه شفشه نه کافه کجاش کافه اگر سعدی با دهو چه ده صد با دهو با درجه عالی جنون ای اینم خلکی کرختی بودم اکم بی باور که همین نه اومدم دلینی بازار درونده سم دلی بای دلی ترگوی سیت درونده که برادران دیدیم التماس کردن که تو همینجور یک کافه یگان چیزی خرید نرید برای ما اومدیم یا نون نمک شده چی میکنیم در رخشون دعا میکنیم با میریم ایدیم کارمون میکنیم نشاد بای خداوند نگهبان зинда боше бисёр хурсанд шудем раҳмат барои нон намак ин ай кофе сар шид худо хоҳ ососа сар мешавад гуфти ака самса тамом шавад гуфти ака сади мо хунук бурдесем не ки ми акам таи танаи сумига офаринат ба худо ям зан кунан чи боше боше зинда боше чанд сол шид кор мекунем 10 сол шид мо дилам омда будем ярде о мошин ярде кунем срошу бо гаштем рафтем.